Ҳастам. Салом. Имрӯз 21 октябр дар барномаи хабарӣ ин мавзӯъҳоро дорем. Ту дар кишвари худат нестӣ. Маъмурони пулиси Москав дар дохили шӯъба як муҳоҷири тоҷикро таҳқир карданд ва зери мушт гирифтанд. Пас он ман телефонамро баровардам ва гуфтам, сабт мекунам. Баъди ин онҳо маро ба шӯъба бурданд. Телефонамро рӯи миз гузоштам. Онҳо маро буғӣ карданду дар девор рост монда бо мушт задан гирифтанд. Маҳбусони сиёсиро раҳо, нархи газу барқро кам ва занонро дигар латукӯб накунед. Барои ин тақозо даҳо нафарро дар Озарбойҷон боздошт карданд. Эътирозҳои бидуни иҷозат идома доранд ва даҳо нафарро аз як раёсати хадамоти гумрук аз кор ронданд. Афсарони хориҷ шуда натиҷаи аттестатсияро ноодилона мехонанд ва баҳсро то ба додгоҳ кашонданд. Ин ношаффофият зиёд ҳаст. 14,1 балл. 15. Аммо шурӯъ мекунем аз як мавзӯи дигар. Вазири нақлиёти Тоҷикистон дар як ҷаласаи фаъолияти ширкати АРС-ро ба боди интиқод кашидааст. Ширкати офшории Innovative Road Solutions бар асоси як созишнома бо ҳукумати Тоҷикистон 10 сол боз ягона роҳ ба шимоли кишварро дар ихтиёр дорад. Моликони ширкат маълум нест. Дар Тоҷикистон танҳо намояндагии он фаъол мебошад. То имрӯз аҳолӣ борҳо аз кори АРС норозигӣ кардааст, вале кам иттифоқ меафтад, ки мақомот аз фаъолияти он танқид намоянд. Муллораҷаб Юсуфӣ бо тафсилоти бештар. Нақлиёти Тоҷикистон аз кори ширкати АРС интиқод карда гуфтааст, ин ширкат дар пешниҳоди ҳисобот ба мақомот ба худсарӣ роҳ медиҳад. Ширкати АРС то ҳол ба ин интиқод вокунише накардааст. Вазири нақлиёт дар ҷаласаи ҷамъбастии вазорат гуфтааст, аз бемасъулиятии кормандони АРС дар роҳи Душанбе Чаноқ тамбашавии мошинҳо ба вуҷуд меояд ва мошинҳо то 2-се соат дар навбат меистанд. Ин аз камтарин интиқоди мақомот аз кори ширкати АРС мебошад, ки ягона роҳ ба шимоли кишварро дар ихтиёр дорад. Масъулини ширкати АРС то ҳол дар ин бора вокуниш накарданд, аммо ҳафтаномаи расмии вазорати нақлиёт менависад, Нусратулло Эшонҷонов, намояндаи ин ширкат, дар ҷаласаи ҷамъбастии вазорат гуфтааст, омодагӣ ба зимистон дар ин ширкат қариб пурра иҷро шуда, оид ба эродҳо ва ҷиҳати ҳалли нуқсонҳо чораҷӯӣ мекунанд. Интиқоди дигари вазири нақлиёт ин будааст, ки дар роҳи зери назари ширкати АРС мошинҳои боркаши ангишту хок беболопӯш мегарданд ва ин боиси ғализшавии ҳаво ва ифлос гардидани даруни нақб мегардад. Хадамотро супориш медиҳам, ки оид ба ин масъала санҷиш гузаронад. Намояндагонашон мегӯянд, ки кормандони АРС онҳоро намемонанд кор кунанд. Магар ин роҳи Тоҷикистон нест? Охир ҷавобгӯи ҳамаи роҳҳои кишвар вазорати нақлиёт аст. Каму кости роҳҳоро аз мо мепурсанд, гуфтааст вазири нақлиёти Тоҷикистон. Ширкати офшорӣ АРС бар асоси як созишнома аз соли 2009 бо ҳукумати Тоҷикистон масъулияти нигаҳбонии роҳи Душанбе Чаноқро ба ӯҳда дорад. Ин ширкат барои ин кор аз ронандагон маблағ мегирад. Муллораҷаб Юсуфӣ гузориш медод. Масъулони ширкати АРС дар суҳбат бо Радиоозодӣ гуфтанд, ки ба танқиди вазири нақлиёт дертар ҷавоб медиҳанд, вале дар саҳифаи иҷтимоии ширкати мазкур порае аз гузориши Радиои Озодӣ чун намуна оварда шудааст, ки моҳи январи имсол вазири нақлиёти Тоҷикистон ба фаъолияти ин ширкат назари мусбат доштааст. Мо ҳамин фикрера дорем, ҳисобу китоб карда истодаем. Худатон шоҳиди он шудетон, ки роҳи пулакии Душанбе Хуҷанд аз лиҳози аҳамияти иқтисодию стратегии худа ба таври мусбат нишон дод. Ҳамин барфборӣ, агар ҳамин роҳ пулакӣ намешуд, истифодаи ин роҳ вазорати нақлиёт бо ин маблағҳои ҷудо карда шуда баромаданашон амри маҳол буд. Ҳоло рӯ меорем ба Русия. Як муҳоҷири тоҷик ба кумитаи тафтишот ва ниҳодҳои дигари Русия аз бадрафтории маъмурони пулиси Москав шикоят кардааст. Абдураҳим Назаровро дар шӯъбаи пулис таҳқиру латукӯб намуданд. Ӯро барои он ҷазо доданд, ки мехост маъмуронро ба навор бигирад. Ҳамчун далели азият муҳоҷир сабти садои кормандони пулисро дорад. Ҳамкорони мо аз телевизиони Настоящее время дар ин бора гузориш таҳия карданд, ки онро Каюмарсиято тақдим мекунад. Он Изымается, запрещено разговаривать, пользоваться телефоном в административном здании. Чё пиздила, блядь? Пересмотрелся Ютуба, а? А? Чё так базаришь, ты пиздила, блядь? А? Ты чё, блядь, а? Сука. Тебе чё, ебало разобить, а? Чучело ебаное, блядь. Смотри, блядь, запоминай, да, блядь, ты в риэлторе, понял? Ты куда попал, в какую страну, блядь? Может, у тебя говна найти, блядь? Пару грамм, блядь, поедешь, нахуй, а? Ин танҳо қисмати ками сабти садоии корманди пулиси шӯъбаи корҳои дохилии Реутов аст, ки феълан шахсияташ мушаххас карда нашудааст. Маъмури пулис муҳоҷири тоҷикро дар шӯъба дашномҳои қабеҳ дода таҳқир мекунад. Ӯ аз он ба хашм омадааст, ки зодаи Тоҷикистон Абдураҳим сабаби манъ кардани ӯро дар кӯча пурсидааст. Баъдтар корманди шӯъбаи умури дохилии Реутов видеоро аз хотираи телефонаш пок кард, аммо сабти садоиро надид. Не у себя в стране, понял? Ты сюда. Ту дар кишвари худат нестӣ, фаҳмидӣ? Ту ба ин ҷо меҳмонӣ омадаӣ. Ман ба ин ҷо барои кор омадам. Дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Ба кишварат рав, дар он ҷо кор кун ва пулиси кишвари худро ба навор бигир, фаҳмидӣ? Худи Абдураҳим мегӯяд, 10 сол боз дар Русия кор мекунад ва бори аввал аст, ки бо чунин беқонунӣ рӯбарӯ шудааст. Вай соатҳоеро, ки дар шӯъбаи корҳои дохилӣ гузаронд, бо даҳшат ба ёд меорад. Вай гуфт, полис ӯро таҳқир кард, ба қафаси синааш чанд мушт зад ва маҷбур кард, ки либоси зерашро кашад. Я говорю, что им зачем трудовой договор вам? Они говорят, что Ман аз онҳо пурсидам, ки қарордоди кориам ба онҳо чӣ лозим аст. Онҳо гуфтанд, ки ман бояд ин ҳуҷҷатҳоро бо худ бигардонам. Пас он ман телефонамро баровардам ва гуфтам, сабт мекунам. Баъди ин онҳо маро ба шӯъба бурданд. Телефонамро рӯи миз гузоштам. Онҳо маро буғӣ карданду дар девор рост монда бо мушт задан гирифтанд. И в угол вытаскивал, и начал с кулаком немножко бить. Муҳоҷири тоҷик намехоҳад худсарии пулисро ба гӯшаи фаромӯшӣ супорад. Абдураҳим Назаров барои гирифтани ёрии ҳуқуқӣ ба созмонҳои ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия муроҷиат кард. Ҳоло онҳо ба Кумитаи тафтишот ва ниҳодҳои дигар ариза навиштанд. Валентина Чупик, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия, ба телефони боварии Раёсати корҳои дохилии вилояти Москав занг зад. Гӯширо навбатдор Тюрин бардошт. Сотрудники ОМВД Реутов Ҳоло дар рӯбарӯи муҳоҷир аз Тоҷикистон нишастааст. Кормандони шӯъбаи корҳои дохилии Реутов ин ҷавони тоҷик ва дар умум мардуми Тоҷикистонро таҳқир карданд. Ӯ дар долони шӯъба 2 соат нигоҳ дошта шуд. Онҳо баргаштанд ва аз ҷайби муҳоҷир 550 рубли русиро гирифтанд. 550 рублей. Ин хабарро ба раҳбарият мерасонам. Пулис дар бораи ин ҳодиса маълумоти дигар намедиҳад. Ба қавли ҳомии ҳуқуқ Валентина Чупик, маъмури пулис чанд банди қонуни ҷиноии Русияро поймол кардааст. Статья 301, часть 1, незаконное Дар ин ҳолат бандҳои қонуни моддаи 330 қисми дуввум, худсарӣ, қисми яки моддаи 301, боздошти ғайриқонунӣ, ва қисми яки моддаи 286, сӯистифода аз ваколатҳои хидматӣ ва таҳдиди истифодаи зӯр, нақз шудааст. Насилия и угроз его применения. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, рафтори ба гуфтаи онҳо ғайриинсонии баъзе аз маъмурони пулиси Русия бо муҳоҷирон ҳодисаи нав нест. Онҳо бовар доранд, ки ин вазъият ҳосили маълумоти ками ҳуқуқии муҳоҷирон ва эҳсоси беҷазо мондани кормандони ҳифзи ҳуқуқи Русия аст. Бо ин ҳол, ҳомиёни ҳуқуқ бовар доранд, ки вазъиятро тағйир додан мумкин аст, агар ба гуфтаи онҳо муҳоҷирон ҳаққи худро донанд. Шикояти муҳоҷири тоҷик аз таҳқиру латукуби маъмурони пулис дар Русия дар ҳолест, ки дар кишвари дигари собиқ Шӯравӣ кормандони мақомоти интизомӣ ҳатто нисбати шаҳрвандони худ рафтори дурушт мекунанд. Ба вижа тавре дида мешавад, эътирозҳо, ки дар ин кишвар, яъне дар Озорбойҷон, ки охири ҳафтаи гузашта оғоз шуданд, пулис даҳҳо занонро бо шеваи хеле дағал боздошт намуданд. Кормандони пулис дар навбати худ ин амали худашонро бо он асоснок мекунанд, ки эътирозҳо бидуни иҷозат ташкил шуданд. Идомаи мавзӯъ аз Абдулло Ашуров. Рӯзи шанбеи 19 октябр полиси Озарбойҷон даҳҳо эътирозгар ва аз ҷумла раҳбари ҳизби Ҷабҳаи мардумӣ Али Каримлиро боздошт намуд. Ҷамъомадагон раҳоии маҳбусони сиёсӣ ва коҳиши нархи барқу гази табииро талаб доштанд. Эътирозҳои бидуни иҷозат рӯзи якшанбе ҳам идома ёфтанд. 20 октябр тахминан 50 ё 60 зан боздошт шуданд. Эътирозгарон шиорҳои «Нест бод хушунат бар зидди занон»-ро боло бардошта буданд. Президенти Озарбойҷон Илҳом Алиев пас аз марги падараш Ҳайдар Алиев дар соли 2003 ба курсии раёсат ҷумҳурии ин кишвар нишастааст. Ӯро бо маҳдуд намудани муназзами ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандӣ муттаҳам мекунанд. Дар солҳои ҳукуматдории Илҳом Алиев Фаъолияти чандин расонаи мустақил манъ шуда, даҳҳо фаъоли ҳуқуқи башар, журналист ва ҳомии ҳуқуқи башари Озарбойҷон ҳабс шудаанд. Аксари онҳо таъкид мекунанд, ки ҳукми онҳо ҷилои сиёсӣ дорад. Ва бинандагони азиз, бори дигар ёдовар мешавам, ки агар шумо шоҳиди ҳодисае шудед ва мехоҳед дигарон низ дар бораи он бидонанд, пас лутфан бо мо тамос бигиред. Рақами мо дар шабакаҳои WhatsApp ва Viber ҳамоно бетағйир аст: 420 724 05 66 81. Тариқи рақами мазкур мо аз шумо танҳо навору акс қабул мекунем ва албатта ба ҳамкориятон умед мебандем. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Барканории 36 корманди раёсати минтақавии хадамоти гумруки Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода баҳсбарангез шуд. Кормандони пешини хадамот иддао доранд, ки дар натиҷаи аттестатсия ё санҷиши ба гуфтаи онҳо ғайришаффоф ноодилона аз кор ронда шуданд. Вале мақомот мегӯянд, кормандони аз вазифа озод шуда ба мақоми худ муносиб набуданд. Аттестатсия дар раёсатҳои хадамоти гумруки Тоҷикистон баъд аз танқиди президент дар моҳи майи имсол оғоз шуд ва ҳанӯз идома дорад. Шаҳлои Абдулло ва Алишер Зарифӣ дар ин бора гузориш медиҳанд. Чанд корманди хадамоти гумрук, ки баъди аттестатсия аз кор озод шуданд, ба додгоҳ шикоят бурданд. Парвина Раҳмонова яке аз онҳост, ки 8 сол дар хадамот кор кардааст. Мегӯяд, аттестатсия ношаффоф буд ва онҳоро ноодилона барканор карданд. Дар низомномаи тарзи гузарондани аттестатсия гуфтагиаст, ки бояд ки ҷавобҳо дар муддати як ҳафта ё ки 3 шабонарӯз бояд ки ба корманд расонида шавад. Аммо 1 моҳу 10 рӯз пас дар ҷои кор бевосита ба мо гуфтанд, ки шумо аз кор озод ҳастед. Баррасии шикояти Парвина Раҳмонова дар додгоҳи Исмоили Сомонӣ шурӯъ шуд. Аммо ба суд хай мо даъво кардем, ки мо розӣ нестем аз хулосаи комиссияи аттестатсионӣ, чунки мо ба саволҳо ҷавоб дода будем, мақсад ки қаноатманд шуда буданд. Хай ба мурофиа хабарнигоронро роҳ надоданд. Дар хадамоти гумрук гуфтанд, аттестатсия нишон дод, ки кормандон ба мақоми худ лоиқ набуданд, барои ҳамин аз кор хориҷ шуданд. Парвина Раҳмонова мегӯяд, ин иддаои дурӯғ аст ва барои исбот далелҳои худро пеш меоварад. Аттестатсияи кормандони гумрук аз моҳи май, аз ҷумла бо иштироки намояндагони агентии хизмати давлатӣ доир шудааст. Танҳо аз миёни 134 корманди раёсати минтақавии гумруки Турсунзода 36 нафар аз кор озод шуданд. Дар хулосаи комиссияи аттестатсионӣ, ки нусхаи он дар дасти Радиои Озодӣ ҳам ҳаст, гуфта шудааст, аз 6 саволе, ки ба Парвина дода шудааст, ӯ ба 3тои он нопурра ва ба боқимонда саволҳо посух надодааст. Модоме ки ман тамоман агар саволҳоро нопурра ҷавоб надода бошам, 14 балл аз куҷо пайдо шудагӣ аст? Барои ҳамин ношаффофият зиёд ҳаст. 14.1 балл. 15. Шаффофияти баргузории аттестатсияҳо аз мавзӯъҳоест, ки борҳо мавриди интиқод қарор гирифтааст. Чунин назарҳое ҳам ҳаст, ки ҳини аттестатсияҳо афроди дорову бонуфуз барои мондан дар курсӣ шонси бештар доранд. Аммо агентии хизмати давлати Тоҷикистон пайваста ин гуна сару садоҳоро рад мекунад. Ва ҳукумати Тоҷикистон узр ҳукумати Тоҷикистон пешниҳоди сахттар кардани ҷазои қаллобонро хилофи меъёрҳои инсондӯстӣ номидааст. Тобистони имсол парлумон тарҳи ислоҳи қонунро ба ҳукумат пешниҳод карда буд, ки тибқи он қаллобонро на ҷарима, балки ҳабс кунанд. Аммо ҳукумати Тоҷикистон дар хулосаи худ ба ин пешниҳоди вакилон мухолифат намудааст. Дар хулоса гуфта мешавад, агар ҷазо дар намуди ҷарима хориҷ шавад, ба барқароршавии зарари расида таъсири манфӣ мерасад. Бо ин матлаб барномаро ба поён мерасонем. То суҳбати баъдӣ аз вебсайти Радиои Озодӣ истифода кунед. Гузоришҳо ва наворҳои ҷолиб дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб дастрас хоҳад буд ва ман фардо ҳамаи шуморо дар навиди бомдодӣ субҳи барвақт интизор мешавам. То барномаи фардо, худо нигаҳдор.